салом алейкум, мардуми шариф Тоҷикистон. Америка ва Турсия боз як давлати ба номи исломии дигар дар Сурия ташкил доданд. Ливия, Ироқ, Сурия, як-ду сол пас Эрон. Америка ва Израил кӯшиш карданд ки Эрона шикаст доданд. Араба 10 сол пеш $1 шикаст дода ида. дар байни як сол, ҳамватанони азиз, хуни 46,000 мардуми бегуноҳи Ғазара резонданд, на ба ном мухолифи тоҷик, на ба ном лидере ки имрӯз мардуми Сурияро озодӣ ваъда додесанд. чӣ ба якташ гап назад? чӣ ба? барое ки Израил бо фармони Америка мардуми Ғазара то ҳозира хунша резондааст. фикр кардан дар кор аст. имрӯз ба номи мухолифи тоҷик баромада зидди политики Башар Асад гап задесанд. барои чӣ шумо беимоно динфурӯшо шуморо гуфтестам ба номи мухолифи тоҷик ки шумо аз ислом гап мезанед? барои чӣ набаромадед зидди лидерои Израил Америка гап занед? барое ки шумо аз таткаи давлати исломӣ ба ном бигем хато намекунем игил ҳастед. запрещено дар ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российской Федерации. маълум шудем уже Турсия, политикои Турсия дини ислома нобуд карданд, но ира наметавонад. чхеле ки дар рӯи экран дидесем амхе лидерое ки зидди ислом ба роҳ бурдесанд, но пишти парда худшона мусулмон мегиранд. агар амхе ҳаромо бошанд бовар кунед накунед баъдаи Эрон Средни Азияро сар мекунанд. но Турсия план дорад. як 10 сол пас хуни садҳо ҳазора мехоҳад бирезонад. чхеле ки имрӯз резондеса хуни мусулмоное ки просто мехоҳанд озод зиндагӣ кунанд. мардуми Сурия 100-солода ранги политики Башар Асад намеомад. ливияро мехоҳем гуфтанд мо мехоҳем озод. дидесте ливияро. ироқро намехоҳем гуфтанд. имрӯз мардуми Сурияро ваъда додесанд. чанд сол гузашт? ай 2000 чандум лидери ислома нобуд карданд. душманони ислом Муаммар Каддафиро ма дар назар дорам ки тамоми чӣ бепул буд барои мардумаш. ба номи мухолифи тоҷик марг ба шумори мусулмонон. мардуми тоҷик бояд фикр кунанд ки ҳастанд ба номи мухолифи тоҷик. ки аст Муҳиддини Кабирӣ? ки аст Ҳусейн Ашур? ки аст Муҳаммад Иқбол ва дусе фоҳишаи дигае ки дар тикток ҷакидесанд? дар тикток зинда бошем мардуми шарифи Тоҷикистон. имрӯз рӯзе аст ки бояд мо фикр кунем.